خواهش میکنم این کارو نکنید. ما نمیخوایم که از کاری ما دیگران خبردار شوند. برای این باشد هر زمان برای کاری تازه کردن بسیار اهمیت میدهیم. در اطراف یگان ایز نمیگذاریم. خاطر نشوید خانم سلین، من در اینجایم. ای از برای خدا ما چی گناه کردیم؟ گناه ما در چیست؟ ای ابله خاموش است، خاموش. از عهده زندگی نبرآمدی، اقلا از عهده به ناموس مردن برا. التماس ما رو نکشید، اقلا این رو نکشید، چون او یک بابای بیمار دارد، او باید زنده ماند. از همین سبب هم من تا برآمدن جنگل او رو همراهی میکنم. رفتیم دخترها، رفتیم. نمیروی، نجنبه. وای برادر گوش کن، چیزی که میخواستی گرفتی. چیکار میکنی؟ از کشتن ما با تو چی فایده میرسه؟ بهوده گپتان را حیف نکنید آبلا. این بیشرف است، بیشرف. از همه جاسوسی پسترین است. کنان دیوانه، تو از حد گذراندی و کار کفیلی کردن از کل با جاسوسی شده است. اگر تو به جای من هم میبودی عینا همین کار را میکردی. بسیار دراز کردیم، کارو بار داریم. زود آخرین دعایتان را خوانید. این هم وقتی تمام شویش را یافتم. گوگیرد استفاده برید؟ بده، آخر گوگیرد هم می شود. آخر سردارم، در برم گوگیرد ندارم. اگر آتش یابم اول شما را می سوزانم. به چه جای افتادم؟ یا خدایا، این جنگل همانند همان خودی مافیا بوده است. در آمدنش آسان، بر آمدنش مشکل است. به من زجیگل که در آنجا چی گپ است؟ رفته با من آتش بیاره، زود. رفته یک آنجا رو بینم. بیامانه حالا باز به سرم یکان کار نآید. بعد از این چی رخ دهد؟ اگر یکان چیز رخ دهد آخر همه‌اش رخ داد. کنی یک بینم. ای شما زجیگالکه نداره؟ نه نداریم. ندارم. نه ما نداریم. بسیار هم خوب که ما زجیگالکه نداریم. کنیان تو زجیگالکه نداری؟ شما رو بی فایده اینجا داشته ایستادم. ندارم. با من یک زجیگالکه یابید. چی گپ است اینجا؟ السلام علیکم. و شما میگویم زجیگالکه نداره؟ نه نداریم. چه خیلی زجیگالکه؟ من دارم، من دارم. نکنید، چی کار میکنید؟ ندید. مرحمت. تشکر زیاد دامولا، مانند خضر پیدا شدید. استغفرالله، هیچ کم ندارد، یک زجیگالکه بوده. دامولا کنی این طرف گذارید. مرحمت. من اینجا میستم. گذار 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 گذار. چیکار کردی؟ چرا زجیگالکه رو دادی؟ آی برادر، من به اینها یگان علاقمندی ندارم. زجیگالکه پرسیدید آن رو آخر دادم. برادر ما رو گذارید رویم. زود سرده. بسم الله. نمی شود، اگر شما رو سردیم به پلیس خبر میدهید. برادر در اینجا هیچ کس به پلیس مراجعت نمی کند. من کفالت میدهم. تو به اینها کفالت میدهی؟ به تو کی کفالت میدهد؟ با دامولازیا من کفالت میدهم. من هم، من هم، من هم، حتی من هم کفیل هستم. من هم، من نیستم، من نیستم. این کو، این ساختکار است و دامولا نیست، ساختکار است. دروغ میگویی. دروغ چی گفته ایستاده‌ست؟ دامولا این چیها گفته ایستاده‌ست؟ ای وای دیوانه است. خانم زورا با او اهمیت ندید، او کسلی است، سرش کمتر ویران است. او چه میگوید؟ мегӯяд? Яъне сохтакор аст ё касалӣ? Домулло? Хонум Зуҳро, ӯ девона аст, аҳамият надиҳед. Бародар, гӯш кун, домуллои ҳақиқӣ манам. Вай девона аст, сохтакор аст. Ана дидӣ? Бас аст, даматонро гиред. Дар куҷо расида будем? Хайр, биёед акнун фаромӯш кунем. Ин корро накунед. Сарам, уф, ба ман чӣ шуд? Ба фикрам ҳавои ҷангал камтар вазбинӣ кард, аз ҳуш рафтам. Хоҳиш мекунам, мо гуноҳ надорем. Ин садои Селин аст, аз дарун меояд. Левин ба пеш. Кани Левин аз дохили шим тапончаро барор. Левент омад, хонум Селин, дастҳо ба боло. Балозан, аз ин аз куҷо пайдо шуд? Левент! Ман омадам, хонум Селин. Ҳоло мефаҳмонам. Пистолети Макаров дар магазинаш 14 тира, як тиригаш дар нукша. Ма бигиренаш. Олала, очои ҷунуме. Чоста. Бо ҳамин қурбақа намерасӣ. Дар наҷи Селин исто. Хафа нашавед, хонум Селин. Шуморо наҷот дода натавонистам. Наҷот дода натавонистам, аммо тайёрам ки бо шумо бимирам. Ин хел мешавад, Левин. Ту барои ман шуда ҳаётатро зери хатар мондӣ. Агар ҳаёти шумо дар хатар бошад, ҳаёти ман ҳеҷ аҳамият надорад, хонум Селин. Мудом ки бо шумо зиндагӣ накардам, пас бо шумо мурдан барои ман шараф аст. Ай, Селин! Хаб кун, даматро гир, забони туро мебурам. Аз фурсат истифода бурда комплимент накун. Комплимент не, ҳама ин ҳиссиёти ҳақиқии ман мебошад. Ҳатто барои хонум Селин синама сипар мекунам. Ман омодам ки ҷонамро барои хонум Селин қурбон кунам. Паронед. Бале, дар куҷо расида будем? Худоё! Ба ҳамаатон алвидоъ. Оле, бесаросима нашав. Ту чӣ мегӯӣ? Аввал маро гӯш кунед. Ин духтар хонум Зуҳро имрӯз рӯзи никоҳаш буд. Лаззати шавҳарро начашида ӯро мекушед. Хай нобуди Зуҳро. Ин акай Канъон калтакеласи падарсӯхта ӯро маъюб кард. Орзуи ин аз калтакелас интиқом гирифтан аст. Хай бимонед, ба мақсадаш бираса, баъд бикушенаш. Канон ин рост мегӯяд. Ҳамин хел. Ту хавотир нашав, бародар. Ман ба ҷои ту аз калтакелос интиқоматро мегирам. Намехоҳам. Ман интиқоми худамро худам мегирам. Ту дахолат накун, аз ту ҳеҷ чиз намехоҳам. Оҳо, мурдаҳо чӣ хел интиқом мегиранд? Аз ҳамин сабаб гуфта истодам. Набошад, хонум Селинро бинед. Ӯ ҳоло ба Левинти дӯст доштааст, изҳори муҳаббат накардааст. Ин хонуми зебо лаззати дунёро начашидааст. Лутфан маву Селинда нарасед. Дигашта кор надорам, акай мафия. Ба ин касофат нигара. Аз фурсат истифода бурда ҳоло ҳам комплимент дорад. Хайр, дар бораи амаки саршикастагӣ чӣ бигӯем? Ин амаки саршикастагӣ, амаки дар болад ягон маълумот надорам. Гап за ки ке ки хат таърифат кунем ки накшана. Аз мебулуд имоми ҳақиқӣ. Ҳамин хел номи ман Левин, милитсияи ҳақиқӣ. Бас кунед, даматонро гиред. Шумо сари маро вайрон кардед. Эй номард, чӣ духтароро метарсонӣ? Атрофатон иода шудааст. Таслим шавед. Сардорам Унал аст. Унал сардор омад. Яснам, даромада ҳоло шуморо аз пой меафтонад. Атрофатон иода шудааст, гуфтам. Дастонатонро дар пушти сар гузошта таслим шавед. Балозанак, инҳо аз куҷо баромаданд? Сардор, чӣ кор мекунед? Эй намак, ба ҷилваи ҳаёт нигара. Ҳатто сардор Унал ба кор омада. Худо мададгор аст, омаданд. Сардарам шуморо пора пора мекунад. Язам шуморо нобуд мекунад, балозадаҳо. Ҳамаатон дар дастам ҳастед. Ягон кас коре карда наметавонад. Шуморо охирин бор огоҳ мекунам. Таслим шавед, таслим шавед. Акнун чӣ кор мекунед? Хомӯш истед, фикр карда истодам. Намук, ҳуҷум бизор. Ҳеҷ кас напаронад, дар дохил одамони мо ҳастанд. Селен нестӣ. Ин манам, манам. Левен, Левен. Левен, ман хуб ҳастам. Ту худатро эҳтиёт кун. Майлаш, хонум Селен. Ҳоло ман бояд ба берун баромада ба сардор Уналам ёрдам диҳам. Аз ҳамин сабаб шумо дар ин ҷо пинҳон шавед. Домулло дар ин ҷоям. Амаки чӣ кор мекунӣ дар инҷа? Гул чида истодам. Ин чӣ хел гап? Пинҳон шуда истодам, намебинӣ магар? Хеле ҷои хонум Селен аст. Не, ин ҷоро ман гирифтам. Рафта дар дигар ҷо пинҳон шавед. Амаки ту аз паси ман омадан гир, ман туро ба берун мебарам. Дар он ҷо хонум Селен пинҳон мешавад. Зуд бош. Ам мардак натаз. Рафтем, рафтем. Хонум Селен, дар ин ҷо пинҳон шав, ба дарун ҷанг натаро. Фаҳмо? Левен, ман метарсам, маро дар ин ҷо нагузор. Майлаш, майлаш. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Ранги мурда бигир, хуб. Левен! Яктош мегурезад. Канони девона, бояд маро намезадӣ. Ман ба ту нишон медиҳам. Даматро гир, бешараф. Ту боз ба тарафи ман силоҳ дароз мекунӣ, а? Ҳозир ман туро дар инҷо нобуд мекунам. Аз ҷоям наҷӯб. Боз мо мехӯрем, Канон. Ин куҷо шуд? Бало занад. Намак ҷуздонро деҳ. Комиссар, одам гурехт, аммо алмосҳоро наҷот додем. Чӣ хел алмос? Дар дохили ин ҷуздон алмос аст, комиссар. Ба полисҳо амонат мекунем. Эй, чизе ки набошад вазифаи шаҳрвандии мост, комиссар. Зуҳро? Язна. Хуб ҳастӣ? Хубам, Язна. Дар вақташ омадед. Ягон чиз нашуда? Не, не, чизе нашудааст. Ҳама хуб ҳастед? Хубем, хубем. Шумоам хубе? Шукри худо, хубем. Зиё дар куҷост? Намедонам. Ба фикрам дар дохил буд. Язна, биёед ба дохил дароем, якбора бо ӯ шинос мешавед. Хуб, шиносоӣ ба ҳамин рӯз насиб будааст. Биё рафтем. Биё, биё, шинос шавем. Ҳамин ту намерасидӣ. Биёед. Домла Зиё? Домла Зиё? Ҳозир дар ҳамин ҷо буд, ба куҷо рафта бошад? Аниқ дар ҳамин ҷо буд. Аниқ каме пеш дар ҳамин ҷо буд, Язна. Зуҳроҷон, ту бисёр монеаҳоро паси сар кардӣ. Ин ҳеҷ гап нест. Кани биё, рафтем. Язна ҷон, аниқ дар ҳамин ҷо буд, гуфтесудам. Майлаш, биё акнун мебароем. Биё. Ё худои тоба, дар куҷо бошад? Биё, биё. Рафтем. Бо оғои Унал шинос шуда натавонистем, чун ба зиёрати Шавкат рафтам, фаромӯш кардам. Шавкат хуб аст? Ягон мушкилӣ дорад? Хуб, хуб, яъне барои мо кӯмак пурсидан рафтааст. На, на, ҳамин хел ҳодисаҳо мешавад. Вой, Зуҳроҷон, Зуҳро, апаҷон, хубам, Зуҳроҷон, духтарам, бобоҷон, дӯстам, дурист. Шумо хуб ҳастед? Хубам. Ягон дардро набинед. Раҳмат. Ба ту зарар нарасондам? Бобоҷон, хавотир нашавед, каме нофаҳмӣ шуд. Тамом, ҳамаш гузашт, ман хуб ҳастам. Ба ту зарар нарасондам, я? Не, бобоҷон, мана бинед, ман хуб ҳастам. Майлашу, лекин он аҳмақҳо аз ту чӣ мехостанд? Бобоҷон, дар ҷуздонам алмоси қочоқ будааст. Чӣ? Нафаҳмидам, чӣ хел алмоси қочоқ? Алмоси қочоқ дар ҷуздона чӣ кор мекунад? Оғои Акрам, яъне на Зуҳро, на ҳеҷ кас аз он алмосҳо хабар надошт. Як лаҳза, канинро ба ман хубтар фаҳмонед. Ана ҳозир алмоси қочоқ дар дохили ҷуздон аст. Ту бошӣ аз ин хабардор нестӣ, а? Нафаҳмидам охир. Бобоҷон, чӣ хеле ки мебинед, мо ҳама сахт хаста шудем. Ба дохил дароем, ҳамашро ба шумо мефаҳмонам. Мешавад? Хайр, ба ман иҷозат, ба хона рафта истироҳат кунам. Писарам, инҷо ҷои бегона нест, дар боло истироҳат карда метавонӣ. Не оғо, ман ба хона рафта либосҳоямро иваз кунам, бисёр хаста шудам. Майлаш, майлаш. Бо иҷозат, шаботон хуш. Шабҳои хуш, шабҳои хуш. Хайр. Ой, хоҳаракам, хавотир кардӣ. Ин ҳодисаи ба сарамон омадаро бин, никоҳ боз дер баргузор мегардад. Дер намешавад, бобоҷон, танҳо як рӯз дер баргузор мегардад. Аммо бобоҷон, як хоҳиш доштам. Ман ин дафъа Язнаи Уналро даъват мекунам. Э, не, то вақте ки ман дар ҳаёт ҳастам, Унал пояшро ба ин ҷо намегузорад. Бобоҷон, ӯ ҳаёташро дар хатар монда, ҳамаи моро наҷот дод, мефаҳмед? Албатта наҷот медиҳад. Магар ӯ полис нест? Албатта наҷот медиҳад. Вазифааш аст. Бобо. Зуро, лутфан, дигар дар ин бора гап назан. Он одам ки ҳалеро фиреб дод, дигар рӯяшро дидан намехоҳам. Тамом. Зуҳроҷон, ту мегӯӣ ки пагоҳ тӯй шавад, аммо ба либоси арӯсият нигар чӣ хел шудааст? Инро чӣ хел ба бар мекунӣ? Пас ман либоси арӯсӣ пӯшида наметавонам. Дар асл пӯшида метавонӣ. Бобоҷон, ин либоси арӯсӣ аз модарат. Инро ба касе додан дилам розӣ набуд. Хуб кардам. Бин, насиби духтараш будааст. Худо ба ту оилаи хурсанду хушбахт насиб мекунад, иншоалло. Дар дохили ин либоси арӯсӣ мисли модарат хушбахт шав, духтари зебоям. Ин кор бисёр муҳим аст, Левен. Аз боло амри қатъӣ аст, ягон камбудӣ намехоҳанд. Аз бо таври бехатар расидани ин алмосҳо амин шуданам дар кор набошад, оқибатам бад мешавад. Сардорам, ягон камбудӣ намешавад. Охир ман профессионалам ку. Чӣ мегӯӣ? Чӣ мегӯӣ? Магар одамон ин алмосҳоро пешакӣ надуздиданд? Дуздиданд. Боз намедузданд магар? Сардорам, ғам нахӯр, туғурияй, ҳамаш туғурияй. Дар интиқол мо ҳам мешавем. Гап нест. О, Зуҳро, хуш омадӣ. Хуш бошед, Язна. Салом. Марҳамат, шин. Вақт доред? Бале, бале. Хуш омадед, хоним Зуҳро. Сардорам, ман равам. Майлаш. Ин шахс бисёр шӯх аст, а? Салом алейк, хоним Селен. Ассалом. Ба фикрам хоним Зуҳроро интизор ҳастед, аммо берун бисёр хунук аст. Марҳамат ба кабинети ман. Ҳа, не, ӯро интизор нестам. Яъне мо якҷоя омадем. Ман туро интизор будам. Хоним Селен, агар ман нисбати шумо нофаҳмида ягон кори ноҷо карда бошам, узр. Не, ягон кори ноҷо накардӣ. Баъд аз он ҳодиса барои ташаккур гуфтан омадам. Ҳодисаи ҷангала мегӯӣ? Ин хеле кори майдачӯдаро ман аҳамият наметам, хоним Селен. Магар беаҳамият мешавад, азизам? Яъне ту худро барои ман сипар кардӣ. Дар ҳақиқат бисёр сипосгузорам. Эй хоним Селен, ин қадар суханҳои ширин доред. Маро чунон таъриф кардед, ки худамро ситораи машҳур ҳис кардам. Охир ту ҳам ҳамин хел ҳастӣ? Як дақиқа. Мана гуфтӣ, ҷун? Бале, яъне баъд аз он ҳодиса бароям дар ҳақиқат шахси муҳим шудаӣ. Инро барои ту гирифтам. Тӯҳфаро барои ман гирифтӣ? Барои ҳамаш ташаккури зиёд, Левенҷон. Левен, хуб ҳастӣ? Хубам, хубам хонум Селин. Чӣ ҳиссиёт буд? Вақте ки маро буса кардӣ, мӯи танам хест. Хонум Селин, ҷои мачак кардагида ман ҳеҷ вақт намешуб. Язна, аз оне ки шумо ба никоҳам омада наметавонед, сахт ғамгинам. Ғамгин нашав, Зуроҷон. Яъне ман медонам ки гуноҳи ту нест. Язна, аҷабо, худатонро дигар карда омада метавонед? Худамро дигар кунам? Бобоям дар он ҳолат шинохта наметавонад. Биёед, Язна, ман омаданатонро сахт мехоҳам. Майлаш, мебинем. Майлаш гуфтед, Язна ҷони ман. Бисёр сипосгузорам аз шумо, Язна. Дар ҳол хурсанд нашав, ман гуфтам мебинем. Охир, Язна, бисёр мехоҳам, мегӯям. Апам ҳам бисёр хурсанд мешавад. Ба худамро дигар карданам? Язна, албатта ки аз барои худатонро дигар кардан не, аз барои шуморо дидан. Ту аз куҷо медонӣ? Ман медонам, ӯ охир апаи ман аст. Охир ӯ намефаҳмад, ман ба ӯ фаҳмонда наметавонам. Яъне чӣ, ӯ фикр мекунад ки ман ӯро фиреб додам? Ба ақлам рост намеояд. Язна, айни ҳол ҳомиладор аст ку, бисёр ҳассосӣ аст. Лекин ба ӯ фаҳмонда наметавонам, фаҳмонда наметавонам. Пештар барои аз паси калтакерас буданам маро гунаҳгор меҳисобид. Чӣ кунам, охир кори ман ҳамин аст. Албатта ки аз қафои ҷинояткоро мешавам. Ҳамин хел не? Албатта. Хайр, ҳеҷ гап не. Туро бо инҳо ғамгин насозам. Майлаш, майлаш. Худамро дигар карда меоям. Ай, Язна, шумо яктоед. Бисёр сипосгузорам. Лекин гӯш кун, шояд мегӯям. Майлаш, шумо мегӯед. Мебинем. Калити дилдор, бисёр тӯҳфаи зебо. Барои ман бисёр бисёр маъқул шуд. Ин хонум Зуро ин қадар дер баромад? Бале. Э, чӣ ин қадар бефаҳм аст, Левин? Духтар барои ту ҳадия овардааст ва ту чӣ қадар пураҳамият буданатро гуфтааст. Ҳоло бошад аз ту ягон ҳаракат интизор аст. Гапи гуфтаи туро бин, хонум Зуро дар дохил бисёр истод. Ман гапи шуморо он қадар хуб нафаҳмидам, Селинҷон. Чиро нафаҳмидӣ? Ман вақте гуфтам ки хонум Зуро дер баромад, шумо чизе гуфтед ки ман нафаҳмидам. Азизам, ягон ҷои нофаҳмияш нест. Бале гуфтам. Зуро акай Уналро ба никоҳ даъват кард. Никоҳ? Ҳа, никоҳро аз сар мегузаронанд. Бале, пагоҳ шаб. Аммо ин дафъа дар қасри худашон мешавад. Худо моро ҳам ба ҳамин рӯза бирасонад, хонум Селин. Омин. Дар асл барои хонум Зуро бисёр хурсанд шудам. Яъне акнун ӯ соҳиби оила мешавад, бо шавҳару кӯдаконаш ҳаёти хушу хурсандона бисёр зебо. Иншоалло. Аҷабо, шуморам шу мефурад, хонум Селин? Ман? Бале, шумо. Левин, ту ҳам ин қадар саволҳои аҷиб медиҳӣ? Аммо ман ҷавоби саволамро нагирифтам, хонум Селин. Яъне албатта ки ман ҳам монанди ҳар духтари ҷавон издивоҷ карда оила барпо кардан мехоҳам. Мехостааст. Аҷабо, аз ман таклифи издивоҷро интизор аст. Яъне дар натиҷаи он либоси сафедро ба бар кардан. Ман ҳам мисли дигарон ҳамин орзуро дорам. Умедворам ки фатаи сафедро мепӯшед ва зеботарин арӯси дунё мешавед. Левин бошад домоди пеши пеш мешавад. Ташаккури зиёд, Левин. Албатта аввал ягон номзад ёфтан лозим. Ман? Албатта, албатта, шумо дуруст мегӯед. Селинҷон ба чашмони ман нигоҳ карда номзад ёфтан дар кор аст мегӯяд. Аниқ аз ман таклифи хонадоршавиро интизор аст. Селинҷон, падару модари ман дар як қишлоқи дури дур зиндагӣ мекунанд. Дар қишлоқ барф боридага, омада наметавонам. Бахшиши зиёд, бахшиш. Барои чӣ? Ман дар бораи хостгорӣ гуфта истодам. Масъалаи хостгорӣ? Рости гап, дар қишлоқи мо тамоми урфу одатро риоя мекунанд. Дар мо духтару калонҳо хостгорӣ мекунанд. Ман худам танҳо хостгорӣ карда наметавонам ку. Ҳа, ту дар бораи хостгории духтар гап зада истодаӣ. Тамом, фаҳму. Ту балоче, дар ҳоле медонад ки ман ӯро хостгорӣ мекунам, боз худашро панодонӣ мезанад. Ҳеҷ гап не, ҳама корҳо хуб шаванд, ҳаллаш мекунӣ. Дар асл хонум Селин, ман ин муҳаббатро яъне он қадар ҳам дароз карданӣ нестам. Баъд аз ин суҳбат мехоҳам ҳарчи зудтару зудтар бо падару модар масъалаи туро бубинем. Ҳа, дар дили ин касе ҳаст ба фикрам. Инро бина гап задан мегӯяд. Ба фикрам таклифи оиладорӣ кардааст. Яъне албатта ки рост мегӯӣ. Агар ҳар ду тараф қарор дода бошанд, ин корро дароз додан ноқадар маънӣ надорад. Албатта азизам, албатта ҳар ду тараф розианд. Аммо масъала падару модари манро чӣ хел ҳал кунем? Чӣ фикр дорӣ, Селин? Левин, ғамгин нашав. Худат танҳо рав ба хостгорӣ, ҳеҷ гап надорад. Худам тоқа мешавам. Худам танҳо ба хостгорӣ равам. Аҷабо, духтар аз ин намеранҷад. Не, чаро ғамгин шавад ки? Э, духтар дар ҳаққи Левин мурда будай ку. Хонум Селин, мегӯй пагоҳ ба хостгорӣ биём, ягон проблема намешавад? Ман нафаҳмидам. Ту ба никоҳ меоӣ? Саросима нашав, аввал хостгорӣ, баъд никоҳ. Ҳа, пагоҳ меоям гуфтӣ, ман фикр кардам дар бораи никоҳи Зуҳро гап зада истодаӣ. А не, хай, баъд гап мезанем. А хонум Зуҳро, муборак шавад. Меган, рӯзи никоҳра дар дигар рӯз мондем. Ташаккури зиёд, Левент. Селин, меравем? Меравем, азизам. Хай, хонум Селин, вақтона намегирам. Худо хоҳад, пага соати 4 во мехӯрем. Бисёр барвақт асту, хайр, худат медонӣ. Не, рӯзона гуфтам, ягон кор надошта бошем во. Не, ман тамоми рӯз дар қаср мешавам, барои ту гуфтам. Не, барои ман фарқ надорам, ман 24 соат дар офиси Мамадалим. Намози бомдода мехонем, меом. Бетулҷон, чӣ хели ту? Хулам, ҷонам, ту чӣ хели? Ташаккури зиёд. Салом, Селен. Салом, Бетулҷон, чӣ хел ҳастӣ? Ташаккури зиёд, Селенҷон. Ба хайр аст? Дар инҷо чӣ кор дорӣ, Бетул? Ман барои бародарамро пурсидан омадам. Акаатро? Бале. Бахшишу, дар бораи акам ба дастатон ягон маълумот омадааст? Хавотир шудам. А не, мо дар бораи Калтакелас маълумот надорем. Пайдо шуд, гап мезанем. Калтакелас? Калтакелос одаме, ки Язнаи Унал аз қафои ӯст, акаи Бетул аст? Ба худо, ки акаамие. Чӣ? Як дақиқа, ман Калтакелас гуфтам? Бале, Калтакелас гуфтӣ. Камтар пеш Калтакелас акаи ман аст гуфтед. Он одам кист, лутфан гӯед. Кӣ мешуд? Ҷинояткоре, ки солҳост моро медавонад. Ҷинояткор. Чӣ? Кӣ медонад, ҳоло дар куҷоҳо пинҳон аст, аммо аз мо гурехта наметавонад. Дар охир мо ӯро дастгир мекунем. Дурӯғ мегӯед! Акаи ман ҷинояткор буда наметавонад. Бетул! Пауқа ҷинояткори вазнин нест. Бале, бародарон, маълум, дирӯз никоҳамон барпо нашуд. Баъзан проблемаҳои шахсӣ доштам, аз ҳамин сабаб никоҳро ба пагоҳ гузоштем. Саломат бошед. Устод. Бипурс, Иҷрӣ, бипурс. Устод, филми Ҳидоятро касоне ки ғайриқонунӣ нусхабардорӣ мекунанд, ҳукмашон чи аст? Ту ҳам ғайриқонунӣ нусхабардорӣ мекунӣ? Не, устод, баъзе шиносҳо ин корро мекунанд. Оё ту намедонӣ, ки онҳо рост ба дӯзах мераванд? Намедонистам, устод. Ҳиҷрӣ, ту дар кадом аср зиндагӣ дорӣ? Устод, рости гап, як шинос дорам. Ҳар вақте ки аз ӯ филм мехарам, дискҳои ғайриқонуниро ба ман медиҳад. Аз ин хотир пурсидам. Кадом филмро мегӯӣ? Филми Ҳидоятро, устод. Яъне ғайриқонунӣ нусхабардорӣ карда, аз поёни миз мефурӯшанд? Шумо инро аз куҷо медонед? Он ғоратгарҳоро ки намедонад? Устод, рафиқи ман ҳам ҳамин корро мекунад, яъне заҳмати дигаронро медуздад. Аммо, устод, пулаш ҳеҷ баракат надорад, аз ҳама қарздор аст. Пули безаҳмат баракат надорад, инро бидон. Бале, устод. Ҳиҷрӣ, ман ба ту гуфтам, онҳо ба дӯзах мераванд ва касе ки тавба кунаду меҳнати ҳалол кунад, хуш ба ҳолаш. Устод, шумо ба ман гӯед, ки ҳукми ин пиратҳо чист ва онҳоро чӣ интизор аст? Уф, бинавис, Ҳиҷрӣ. Аввал ин ки онҳо ба ин кори ношоён сахт одат кардаанд ва одатро партофтан мушкил аст. Яъне пиратҳои онҳо фикр намекунанд, ки барои офаридани як филм чӣ қадар маблағ сарф мешавад. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам, аммо, устод, одамоне ки аз ин кори ношоям даст мекашанд, гуноҳашон бахшида мешавад? Агар аз ин кори ношоям даст кашида тавба кунанд, оқибаташон ба хайр мешавад. Агар накунанд, дар дунёву охират ҷазояшонро мебинанд. Фаҳмидам, устод. Худо аз шумо розӣ бошад. Аз ту ҳам розӣ бошад. Пиратҳое ки тавба накунанд, рост ба дӯзах мераванд. Рафта рафиқамро гӯям. Бетул солҳои дароз аст, ки акаашро ҷустуҷӯ дорад, Калтакилас будааст. Боварам намеояд, Селин, бисёр ғамгин шудам. Бале, ба духтар бисёр бад шуд. Зуҳроҷон, ту ба офис рафта истодаӣ? Не, ҷонам, ман як Зиёро хабар мегирам, гап мезанам, ки ягон камбудӣ набарояд, аммо туро ба офис мебарам. Майлаш, ҷонам. Кушо. Сардорам, баъд чуқур чуқур ба даруни чашмонам нигариста, наздик шуда, наздик шуда, баъд маро бусид. Бусид? Бале, ай линҷакон. Ой, девона, ман ҳам гуфтам ягон чиз рух доде. Ин хел мешавад, сардорам. Шояд барои одамон чизи кӯчак бошад, аммо барои ман қадами бузург аст. Левен, писарам, оё Селен дар ҳақиқат туро дӯст медорад? Албатта ки сардорам дӯст медорад. Бинед, ба шумо нишон медиҳам. Ин чист? Ин чист, писарам? Монанди донишҷӯ духтарам ба гарданат андохтаӣ. Сардорам, хонум Селен калиди дилашро ба ман тӯҳфа кард. Писарам, сафсата нагӯ, охир. Селен ба ту ҳадя додааст? Сардорам, шумо намефаҳмед, аммо дар ҳаракатҳои хонум Селен ба ман як ишорае ҳаст. Масалан, дар бораи издивоҷи хонум Зуҳро дуру дароз нақл кард. Чаро? Чаро? Чунки Зуҳро издивоҷ мекунад. Э, биёмон, сардорам. Ӯ ҳам гуфт, ки ман ҳам издивоҷ кардан мехоҳам, ман ҳам либоси сафед пӯшидан мехоҳам. Левен гуфт: хай, духтар изо мекашад, ин чизоро ошкор гуфта наметавонад. Левен, гӯш кун, бисёр сафсата нагӯ, писарам. Ин корҳо ин хел пӯшида намешаванд. Ишора чист, а? Сардорам, ман ишораро гирифтам. Пагоҳ вақти никоҳи Зуҳро манам чаллаи тиллоро дар чилики Селен медозам. Ӯро мунтазир намекунам, зеро ки Левенро мехоҳад. Худоё, тавба. Писарам, ту ба ин духтар таклифи оиладоршавӣ кардӣ, накардӣ? Чӣ хел ба хостгорӣ меравӣ? Сардорам, маълум аст, ки Селен вақтро кашола кардан намехоҳад. Мехоҳад, ки тӯй тезтар барпо шавад. Шуш мефароғи. Пага рӯзи бузургай. Левен, ман бо ин сари ту зиндагӣ карданро бисёр мехостам. Яъне ту хурсанд ҳастӣ? Дар ҳаётам ҳам хел хурсанд набудам, сардорам. Саратро бардор. Яъне монанди ту буданро нею хостамро дидан мехоҳам. Ин чӣ маъно дорад, сардорам? Нафаҳмидам. Яъне ба сари ту соҳиб шудан мехоҳам, Левен. Ҳеҷ чиша нафаҳмидам, сардорам. Ҷонам, чӣ воқеа рӯй дод? Ҳеҷ чиз не, модарҷон. Канӣ ба ман нигар. Чӣ хел ҳеҷ чиз нест. Аз гиря кардан чашмонат варам кардааст. Танҳо акам ба хотирам омад. Ҷонакам, барои ҳамин ин хел гиря кардӣ? Модарҷон, кӯдакиамро ба хотир овардам барои ҳамин. Дар асл акам, ки солҳо ҷустуҷӯяш дорам, чӣ хел ки гӯям, ки як рӯзи гуреза будааст, чӣ хел? Биё, ҷонам, бас кун акнун, ҳа? Марҳамат. Домулло Зиё ва фотиҳа шудаи нозукаш омад. Домулло Селим бо коргари сохтаи никоҳкун гап зад. Ӯ боз меомадааст. Шумо чӣ кор кардед? Масъалаи домуллои сохтаро ҳал кардед? Ҳал кардам. Ҳиҷрӣ ин корро ҳал мекунад. Фаҳмам. Хуш омадед, домулло. Хуш бошед, хонум. Динашав барои шумо бисёр хавотир шудем. Бале, напурсед, як камбудӣ шуда гузашт. Домулло, ростӣ ба никоҳатон омада натавонистед. Ай, ҷонам, ту ҳам чӣ қадар ғамгин шудӣ. Ҳамин хел не? Хонум Бетул хуб аст? Хуб аст, хуб. Ҳеҷ гап нест. Ягон ширинӣ биёра мехӯред, хонум Зуҳро? Мехӯрем, ҳамин хел не, азизам? Ду чой ҳам биёред. Домулло, ба Бетул чӣ шудааст, ман намедонам. Чӣ шудааст? Имрӯз дар шӯъбаи полис дидам, акаашро ҷустуҷӯ дорад. Акаашро? Медонед, акааш кӣ будааст? Он дузи гурезае, ки язнаи унали ман ҳамеша дар ҷустуҷӯи ӯст. Калтагелас. Мошин омада истодааст. Корро зуд ҳал кунед, фаҳмо? Майлаш, ҳал мекунем, сардор. Шумо хавотир набошед. Бибӯс, бибӯс, ба гарданат андоз. Сардорам. Худаш чӣ гап аст? Чаро чароғак ин қадар дароз кашид? Сардорам, мо милисаи махсусем. Чароғакро сурхам гузарем, камераҳо намебинанд. Ин мошини давлатист. Сафсада нагӯ. Бигзар, ами камерао агар зад, ман ҷаримаша метам. Бигзар. Бесарам, аз ростӣ чаро чароғак сабз намешавад? Девонам карде? Е, бас аст акнун, сал шав. Корҳо ҳама ҳал шуд, сардор. Ака, ту чӣ хел одами бад шуда метавонӣ? Чӣ хел? Тарсондам, хонум? Не, ман камтар парешон шудам, домулло, марҳамат. Агар иҷозат диҳед, ман дар бораи як масъала бо шумо гап задан мехоҳам. Албатта, марҳамат кунед. Ташаккур. Дар шӯъбаи полис бо Зуҳро ба фикрам рӯбарӯ шудаед. Дар бораи акаатон баъзе чизҳоро фаҳмидаед. Яъне хонум Бетол, шуморо мефаҳмам, мефаҳмам, аммо худро беҳуда ғамгин накунед. Чӣ хел ғамгин нашавам, домулло? Акам, ки солҳо ҷустуҷӯяш дорам, як дӯст ва ҷинояткор будааст. Чӣ хел ғамгин нашавам? Шояд чӣ хеле ки шумо фикр кардаед, корҳои бад накардааст. Ҳамин хел. Хайр, чаро полисо ӯро меҷӯянд? Гӯш кунед, хонум Бетул, бовар кунед, ҳаёт ҳар касро бо ҳар гуна роҳ рӯбарӯ мекунад. Дар кӯдакӣ аз ҳам ҷудо шуданатонро гуфта будед. Шумо хушбахт будед, ки ба оилаи хуб афтидаед, аммо шояд барои акаатон ин хел чиз насиб нашудааст. Домулло, ин барои бадиҳои кардааш баҳона шуда наметавонад. Хонум Бетул, дар ҳаққи акаатон чунин фикрҳои бад накунед. Ба фикрам, вай одами хуб аст. Ман дар ин бора дигар гап задан намехоҳам. Акаи ман акаи бад шудааст. Акаи бад. Надидам. Дурӯғ мегӯӣ, ҷои худи пулҳоямро танҳо ту медонистӣ. Дурӯғ мегӯӣ. Акай бад, акай бад, акай бад, акай бад. Шояд акаатон корҳои бадӣ кардаашро фаҳмидааст. Чӣ донам, шояд тавба кардааст. Ман пагоҳ ба шӯъба рафта дар бораи акам тамоми маълумотҳоро дастрас мекунам. Дар дасташон шояд ягон сураташ ҳаст. Вақте аз ҳам ҷудо шудем 10 сола буд. Акнун кӣ медонад чӣ хел инсон шудааст? Чунон донистан мехоҳам, ки фаҳмонда наметавонам. Агар хоҳарам расмамро бибинад, не, маро ин хел набояд шиносад. Хонум духтур, даромадан мумкин? Албатта, марҳамат. Хай, ман меравам, хонум. Домулло, ман аз шумо як чиз хоҳиш карда метавонам? Албатта. Чизҳое ки дар бораи акам гап задем дар байни худамон монад, майлаш? Майлаш. Агар боз ба хонум Зуро гӯяд, ки ба ҳеҷ кас нагӯяд, бисёр хурсанд мешавам. Хавотир нашавед, хонум. Ман ба Зуҳро албатта саломатонро мерасонам. Майлаш, ташаккури зиёд. Рӯз бахайр. Хуш омадед. Хуш бошед. Хуш омадед. Хуш бошед. Хуш омадед. Хуш омадед. Салом алейкум. Ташаккури зиёд. Бисёр ҳам алмоси қиматамонро наҷот додед. Хоҳиш мекунам, оғо, хоҳиш мекунам. Вазифамон аст. Э, шумо ба рафтори хоксоронаи сардорам нанигаред. Барои ин алмосро наҷот додан чӣ ҷонканиҳо кард, чиҳо азобҳо. Ҳатто ман дар оташи ин ҳодиса қарор доштам, виҷдони инсонӣ. Нисбати шумо чӣ қадар муташаккирам ба забон оварда наметавонам. Шумо қаҳрамони ҳақиқӣ ҳастед. Сардорам ба фикрам ба мо медал медиҳад. Писарам, сафсата накун. Ки дизидира? Ба худо ман намедонам, сардорам. Чӣ хел намедонӣ? Худтиро магар ту нигоҳ намедоштӣ, а? Худтиро ман нигоҳ мекардам. Хай, пас чӣ шуд? Алмосҳо худ ба худ ба таги замин даромаданд. Бори ман накун, ба худо ман намедонам, туҳматам накун. Э, ҳозир ба сарат мезанам. Комиссар Унал, алмосҳо дар куҷоянд? Левент, алмосҳо дар куҷоянд? Намедонам, сардорам, вой ман накунед. Онҳоро меёбем. Нобуди алмосҳо, лекин сардорам аз медалу ифтихорномаҳо мондем. Ман ҳоло ба ту медалро нишон медиҳам. Дар ин замона сардори худта бовар карда намешавад. Левент, писарам, хуб фикр кун. Алмосҳоро ту рабудӣ, а? Э, сардорам, ба худо қасам, ки нон бизанам, ки алмосҳоро ман намедонам куҷо рафтам. Э, ман ҳозир туро чунон мезанам, ки Комиссар Унал, сардор, вазъият чӣ хел аст? Вазъият ягон пешрафте нест, сардорам. Яъне алмосҳо ёфт нашуданд, ҳамин хел? Мутаассифона. Мо алмосҳоро ба шумо амонат диҳем, шумо бурда ба дигарон амонат мекунед, ҳа? Виҷдони инсонӣ мо нагирифтем. Ин чӣ хеле гап зание? Маро гӯш кун. Ба ту то пагоҳ саҳар муҳлат медиҳам. Ё он алмосҳоро ёфта ба ин ҷо меорӣ, ё ин ки ту бо рутбаат видо мекунӣ. Маро фаҳмидӣ? Фаҳмидам, сардорам. Нобуд шудам. Э, сардорам, роҳат бошед, роҳат. Фикри вазифаро накунед. Пеш аз шумо дар ин курсӣ чанд нафари дигар шиштагӣ буд. Шиштанду шиниму боз, шиштанду шинам. Писарам, ту девонаӣ. Ту магар девонаӣ? Вай сардори амният аст. Сардори сардорам, ин чӣ хел гап занӣ аст? Сардорам, ғам шанах, тағай май болое ку. Э, давшав. Э, рудсиёку. Майлаш, оғои Толиб. Пагоҳ шаб барои никоҳ ба қасри мо меоед, а? Бале, бале, дар вақти гуфтаамон. Майлаш, то бозӣ, хайр набошад. Уф, Сами, чӣ қадар ширин ҳастӣ. Ба ту чӣ хел гӯям, ки туро дӯст медорам, Сами? Оҳо, чӣ хел духтари ширин. Сами, чӣ, ман ба ту як чизро гуфтанӣ будам. Ҳамин хел. Майлаш, туро гӯш мекунам, духтари ширин. Чӣ хел духтари ширин? Ин хел нагӯ. Ай, духтари ширин ба ман ғазабнокӣ мекардааст. А, ӯ бини пачақи гизалаи мане. Эй, чӣ кор мекунӣ? Ҳеҷ, танҳо дӯстдорӣ кардам ку. Э, ҳоло дӯстдориро як тараф гузор. Чӣ, ба ёд дорӣ вақте ки аз мактаб мебаромадем, омада дар ин боғча чӣ хел бозӣ мекардем? Аз ҷоят наҷуб, фаҳмидӣ? Чашмонатро маҳкам кун. Ай, ошиқ шуданамро фаҳмид. Ба фикрам маро буса мекунад. Кани дар дилат ягон чизро орзу кун. Айни барои ҳамин? Лабай? Не, ҳеҷ чиз не. Майлаш, ягон чизро орзу бикун, аммо дар дилат орзу бикун, ба ҳеҷ кас нагӯ, ба ман ҳам. Майлаш, орзу мекунам. Охир ман дар ин ҳаёт якто орзу дорам, он ҳам. Бачаҳо, ман аз хоб хеста машқамро кардам. Шумо ҳозирам хоболуд ҳастед. Чӣ хел шумо ҷавон ҳастед, нафаҳмидам. Охир, акай Фаррух, шумо аз ҳамаи мо ҳам ҷавонтаред. Саломат бошӣ, Самиҷон, саломат бошӣ. Мелисҷон, ту чизе гуфта истода будӣ. Аҳамият надорад. Хайр, майлаш, ман рафта дер нашуда ҳамом кунам. То боздид. То боздид, акаҷон. Мелис? Боло ё поён? Чӣ мешуд охир, агар поёнаш мебуд? Ягон илоҷ карда расмамро бояд нест кунам. Дар охир ба домат афтидем, Унал. Ҳоло ист. Ой, Левент, хуб фикр кун. Дар роҳ чӣ кор кардӣ, ба хотир биёр? Сардорам, ба Худо қасам мехӯрам, ки ягон кор накардам. Ман дӯстдоштаи худ бо хонум Селин нақшаҳои чӣ хел оиладор шуданамро фикр карда истода будам. Дигар ҳеҷ кор накардам. Ҳоло ман нақшаи оиладоршавиятро нишон медиҳам. Алло, лабай, ман ёрдамчии комиссар Левент ҳастам. Бо комиссар Унал гап зада метавонам? Ба Худо ягон тавсия дода наметавонам. Ҳамин хел гизеле аст, ки гап зада намехоҳам. Кива? Сардорам, ман ҳал мекунам. Шумо роҳат бошед, ором шавед, аҳамият надиҳед. Бародар, комиссар Унал дар он ҷо нест? Дар ҳамиҷаст, дар ҳамиҷаст. Ҳамин хел гизеле аст, ки қадиш гап зада намешавад. Дуздои беномус алмосҳоро дуздиданд. Сардорам дар таи гап монд. Аз ҳамин хотир сардорам ғазабнок аст. Эй, ҳоло ту бо кӣ гап зада ҳама чизро нақл карда истодаӣ? Сардорам, ман чӣ кор карданамро намедонам. Бемор шудам, аз даҳонам ҳар хел гап мебарояд. Ҳатто имрӯз ба хонум Бетул гуфтам, ки калтакелас акаш аст. Чӣ? Э, Худо туро занад, Левент! Сардорам, сироатонро аз каша гирифта маро бароварда паронед. Маро мешунавӣ? Мешунавам, мешунавам. Бародар, ба шумо 100 бор гӯям, ки ҳамин сардорам ҳозир ғазабнок аст, гап задан намехоҳад. Ха, аз дани ман баромад, ки алмосҳоро дуздиданд. Бояд гапи мара дар ҳар ҷо гап назанӣ. Гӯш кун, агар ҳамин гапро аз даҳони ягон кас фаҳмам, қасам мехӯрам, ки туро дар ягон ҷо қапида ҷазоятро медиҳам. Маро фаҳмидӣ? Сардорам, ёфтам. Фаромӯш мекунем, ҳамашро фаромӯш мекунем. Фикр кунед, ки ҳеҷ чиз нашудааст, бароҳат шавед. Ҳатто ҷанге ки бо янга ҳале карда аз хона баромада рафтанатон ҳам фаромӯш кунед. Э, Худо туро занад, Левент! Чизе ки дар зиндагиам буд, ҳамаашро гуфта додӣ? Ба ман де гӯшакро, ба ман де. Алё, ту кисти, бародар? Ман Калтакелас. Калтакелас? Калтакелас? Калтакелас, сардорам. Телефон абте, як гапи муҳимаш дорам бугум. Бисёр тааҷҷуб кардам, Левент. Чӣ мегӯӣ? Бача, дар куҷо мегардӣ? Даматро гир, боз ягонта назанам. Чӣ мехоҳӣ? Чӣ мехоҳӣ? Гӯш кун, комиссар. Гапро дароз намекунам. Ҳозир бо ту як шарт мекунем. Боз чӣ хел шарт? Чӣ хел шарт? Вақте ки хоҳари ман ба инҷо меояд, ҳуҷҷатҳоям, суратҳоям, ҳар чизе ки дар бораи ман аст, ягонташро нишон намедиҳӣ. Фаҳмидӣ? Чизе ки дар бораи ман аст, нобуд месозӣ. Ё Худоё, тавба! Ту маро таҳдид кард истодаӣ? Ту худатро кӣ меҳисобӣ? Кӣ меҳисобӣ? Ман таҳдид надорам, комиссар. Шартро пешниҳод мекунам. Онҳоро нобуд соз. Нобуд насозам чӣ мешавад? Агар нобуд насозӣ, алмосҳоро фаромӯш бикун. Алмосҳоро ту дуздидӣ, а? Сардорам, алмосҳоро ҳамун беномус дуздидааст. Трубкарам ту як мушташ бизанам. Ман надуздидам, аммо дуздонро ҳатман меёбам. Ой, бешараф, боз дурӯғ мегӯӣ, а? Комиссар, Гӯш кун, ту маро мешиносӣ. Агар ман дуздида бошам, мегӯям ки дуздидам. Қабул мекун. Ман ба ту эҳтиёҷ дорам, ту ба ман. Шартамро шунидӣ? Ҳамаш ҳамин. Ой бешараф, ман шахси қонуниям. Монанди ту бо як ҷинояткор чаро ҳамкорӣ кунам, а? Агар он алмосҳо ёфт нашаванд, туро аз корат меронанд. Ту барои дастгир кардани ман қасам хӯрдаӣ. Барои вазифаатро аз даст надоданат ва барои маро дастгир карданат ту дигар чорае надорӣ. Худо туро ҳам алмосҳоятро ҳам нобуд созад. Вале ба қапам гарданта мешканам, пачак. Тамом сардор, ғам нахӯр. Алло чишмша гирифтам, тамом. Ҳоло як мезанамат. Туро нагуфтам. Ҷавоб биде, комиссар. Вақти бисёр надорам. Хуб, майлаш. Майлаш, қабул мекунам. Аммо гӯш кун. Пагоҳ саҳарӣ он алмосҳо бояд дар дасти ман шаванд. Агар нашаванд, пас медонӣ чӣ? Ба хоҳарат ҳама аҷро мефаҳмонам, ҳатто шахсан худам. Ман розӣ. Сардорам, мегӯӣ ки алмосҳоро калтакелас дуздидааст? Не, ӯ надуздидааст, аммо аз шахсоне ки алмосҳоро аз мо рабуданд, дуздида ба мо меорад. Сардорам, набошад хурсандӣ кунед. Боз ба вазифаатон бармегардед, сардорам. Ой, чӣ гуфтӣ, содаӣ? Маро девона накун, девона накун. Асабҳоям вайронанд. Ҳозир байнамон ягон ҳодиса мешавад, Левен. Сардорам, ором бошед, ғам нахӯред. Ҳал шуд, тамом. Ӯра калтакелас мегӯянд. Ҳатман алмосҳоро аз дуздон дуздида ба шумо бармегардонанд. Ғам нахӯред. Калтакелас боз ба майдони набард бармегардад. Сардорам, калтакелас одами корбудкун аст. Ман боварӣ дорам, ки дар ҳамин вақтҳои вазмин ба мо кӯмак мекунад. Ҳозир ман туро мекушам, мекушам. Эй бародар, вақте ки ин мусиқӣ садо бароварда истода бошад, ба телефон ҷавоб додан намехоҳам, аммо майлаш. Лаббай. Канъон, Канъони девона, ту кай бо ақл мешавӣ? О, э аҳмақ, чӣ қадар ғазабнокӣ? Чӣ шуд ки ба ман занг задӣ, а? Дина шаб алмосҳоро ба полис додӣ, а? Бале. Кани ба полис занг зан, ки алмосҳо дар куҷо ҳастанд. Ту гумон кардӣ, ки ман алмосҳоро намеёвам, Канъони девона? Эй, ту чӣ гуфта истодаӣ, ҳа? Чӣ гуфта истодаӣ? Чӣ гуфта истодаӣ? Магар ин хел шуданаш мумкин аст, ҳа? Шуда метавонад. Даро. Сардорам, ба шумо кофе малоч навардам, нӯши ҷон кунед. Иштиҳои том. Алло, ман ёрдамчи комиссар Левен, марамат. Ба телефон ҷавоб наде, Левен. Ман Канъон. Кадом Канъон? Чӣ хел Канъон, чорчашма? Канъони девона. Канъони девона? Хато кардем. Чаро телефонро гузоштӣ? Сардорам, ба одами девона гап задан ҳеҷ маъно надорад. Лаббай. Эй чорчашма, ту худатро кӣ меҳисобӣ, ки дар рӯи ман гӯшакро мегузорӣ, ҳа? Ором, ором, ором. Ором бош, оғои Канъон. Комиссар Унал, камтар пеш он аҳмақи ту гӯширо ба рӯям партофт. Бисёр гап назан, Канъон. Чӣ мехоҳӣ? Комиссар, алмосҳоро аз даст додаед, ҳа? Аз даст додем, додем. Кори ту чия, девона? О, ин алмосҳоро чӣ хел аз даст додаед, комиссар? Аз даст медиҳем, намедиҳем, кори ту чӣ? Ба ту ҳисобот диҳем? Охир, комиссар, ман онҳоро ба шумо додам, ки шумо онҳоро ба бешарафон диҳед. Э ҷаноби Канъон, ҷаноби Канъон, мо мумкин алмосҳоро аз даст додем, аммо мо бо калтакелас як шарти бисёр муҳим кардем. Аз ӯ бешарафҳо алмосҳоро дуздида ба мо меорад. Хабар дорӣ? Калтакелас? Сарде! Сардорам, ман аз шумо узри бисёр мепурсам. Даҳонам ки гарм мешава, аз даҳанаш ҳарчи баромадан мегирад. Дигар худма қапида наметавонам. Бахшиши зиёд. Комиссар, дуруст шунидам? Ӯ калтакелас гуфт? Э, ту ин девонаро гӯш накун. Охир, комиссар, ман бо гӯшҳоям шунидам. Канъон, бародарам, ба ҳар шунидат бовар накун, гуфтани як масъала аст. Майлаш, лекин Э, гӯш кун, ман кор дорам, маро машғул накун, бисёр гап назан. Э, ту маро девона кардан мехоҳӣ, а? Сардорам, маро бубахшед, бахшиши зиёд. Э, дав шав, дав шав, ки чашмонам туро набинад. Худо ҷазои туро диҳад. Э, ту чӣ хел одамӣ? Ту боз селенро хостгорӣ мекунӣ? Ҳайфи духтаре. Сардорам, чизе ки мегӯй бугӯ, аммо дар бораи ишқ нагӯ. Боз дар бораи ишқ гап мезадааст. Дав шав. Икум шав. ширин кардааст? Ман қаҳваи оддӣ мехоҳам. Навок, Шараф! Лабаяка. Ой писар, он Борис як макони пинҳонӣ доштааст. Кофтукоб карда онро ёбед. Хавотир нашавед, ака. Ҳам Борис, ҳам Калтакелас ҳам дар ин кор қуш будааст. Бо як тир ду фоқтак мезанам. Кори ҳардуяшро ҳам ба охир расонда, он аҳмақҳоро ба болои санги мусаллоҳ мегузорам. Бале, ҳоло ин хел қафаси синаашро пӯшонда, баъд миёнашро ин хел мебандем. Офарин, боз чӣ мехоҳӣ? Барои боз ҳам зеботар шуданаш бошад. Хонум Гулӣ, ба равшанкунӣ мегузарем. Лекин он равшанкуниҳоятро ҳеҷ нафаҳмидам, Хайрӣ. Ҳаёти беҳаракатамро камтар рангоранг карданӣ ҳастам. Намедонам, агар ин барои шумо ягон маъное дошта бошад. Бас кун, Хайрӣ, бас кун. Майлаш, буриданро бас мекунам. Либосро намегӯям, нозкуниро бас кун, Хайрӣ. Аз барои Худо сафсата нагӯй. Пеши барашро маҳкам кардӣ, доманашро дароз кардӣ. Ҷонам, инро дар тӯй мепӯшанд, дар ҷаноза не. Ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Бардавом гап мезанӣ. Охир гапамро то охир гӯш намекунӣ. Шояд ягон фикри дигар дорам. Хуб шудааст, ҳар коре мекунӣ кардан. Ҳа, акнун бадтар. Ана ин пасашро то инҷо мекушоем ва дар ин шакл ороишаш медиҳем. Чӣ хел шуд? Албатта, бисёр замонавӣ аст аз ҳамин сабаб. Охир мардум либоси пушткушодаро намехоҳанд, Хайрӣ. Ин либосро ба кӣ мефурӯшӣ? Мардум либоси пешкушодаро мехоҳанд. Гулӣ, мода кӯҳна мешавад, аммо стил мемонад. Гулӣ, лутфан инро камтар биомӯз. Не, ҷонам. Ин стил модаи хонаи мост. Мардум аз оне ки модаро пай бурда либос пӯшанд, стили моро мепӯшанд. Фаҳмода тавонистам. Ту аввал ба стили худат нигоҳ бикун. Стил будааст. Охир дар ранги либоси ту ҳеҷ зебогие вуҷуд надорад. Ту аз кадом стил гап мезанӣ? Чаро дар рангаш стил набошад? Гулӣ, сиёҳ охир. Сиёҳ ҳама вақт зебанда аст. Сиёҳ бошад бо ҷону дил. Охир ин кабудӣ холӣ аст. Чӣ? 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 Гулӣ, ту аҷабо медонӣ чӣ гуфта истодаӣ? Кури рангҳо шудӣ, ҳа? Ҳуш дорӣ? Ин ранги сиёҳ аст. Баҳба, ҳамсараки ҷонам, ба Худо ки ту девона шудаӣ. Шукр ки ман ба гапҳои ту аҳамият надодам. Худоро шукр ки барои донистани ранги кабуди ин ҳанӯз ақлам дар ҷояш. Худоё, девона мешавам охир, Гулӣ. Ту чӣ гуфтанатро медонӣ, ҳа? Сиёҳ аст, мегӯям сиёҳ. Саломатият хуб аст, бинам ҳарорат дорӣ ё не. Охир ин ранги кабуд аст. Кабуд, ҳа? Бале. Мебинем. Мебинем. Саидҷон, кани бигӯ писарҷонам, ранги ин либос кадом ранг аст? Сиёҳ. Дидӣ? Дидӣ, хонум Гулӣ? Ҳатто кӯдакам гуфт ки ранги ин сиёҳ аст. Дидам, дидам. Кӯдакро ҳам ба худат монанд кард, инро ҳам дидам. Охи, оча. Кани даматро гир, ба ҳар гапи падару модарат дахолат накун. Чаро кӯдакро ҷанг мекунӣ, Гулӣ? Ӯ рафтори ҳақиқатҳоро ошкоро гуфтан мехоҳад. Кӯдак охир ҳақиқатро гуфт. Охир модарҷон, ман ба гапи шумо дахолат накардам. Падарам пурсиданд, ман ҷавоб додам. Ин тавр бошад, дуруст ҷавоб бидеҳ. Ҳамон хел ҷавоб додам охир. Падарам рангашро пурсиданд, ман ҳам кабуд гуфтам. Ана бин, дидӣ? Чӣ? Кабуд гуфтӣ? Саидҷон, охир камтар пеш сиёҳ гуфтӣ. Чаро фикратро иваз кардӣ? Ба кӯдак фишор наор, Хайрӣ. Ба майнаи кӯдак даромадӣ, фикрашро вайрон кардӣ. Кӯдак чӣ гуфтанашро намедонад. Ё Худоё, тавба, ҳамин хелам мешавад. Ҳоло мебинем. Писарам, бачаякам, фарзанди азизам, кани бигӯ ба падарат, ранги ин либос кабуд аст ё сиёҳ? Сиёҳ бигӯ. Сиёҳ, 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 сиёҳ. Кабуд. Берун баро, баро. Рафта бо рафиқонат бозӣ кун. Зуд баро, рав. Ба кӯдак чӣ дод мезанӣ? Чӣ ба берун меронӣ? Пеш мекунӣ, баъдан ӯро дар ҳар куҷо ҷустуҷӯ мекунем. Ман меравам, э? Дар ҷои нишастаат бишин. Ба ҳеҷ куҷо намеравӣ. Дар асл ман меравам, чунки ранги либос сиёҳ аст. Не, дар асл ман меравам. Ранги ин либос кабуд аст. Сиёҳ. Кабуд. Сиёҳ. Кабуд. Кабуд. Магар намебинед ки ранги ҳамин курта кабуд аст? Левент? Ака? Левент. Янга? Амакҷон. Саидҷон, ҷиянҷони ман шербача. Чаро омадӣ? Ҳа? Ман ба ту нагуфтам, ки дигар ба ин дукон намеоӣ? А чаро омадӣ? Ака, ман Маро ака нагӯ, маро ака нагӯ, маро ҳарчи бигӯ, ака нагӯ. Узрат аз гуноҳат калон аст. Чӣ ба бародарат дод мезанӣ? Ӯ ба назди ту омадааст. Як ба гапаш гӯш кун, кани чӣ мегӯяд. Гӯш намекунам. Ҳама касро гӯш мекунам, инро гӯш намекунам. Чизе гуфтанӣ бошӣ, зуд бигӯ. Ҳатто ба ман не, ба янгаат Гулӣ бигӯ. Чизе гуфтанӣ бошӣ, бигӯ, баъд аз он баромада рав. Янга, як арӯс ёфтам. Бовар кун, бародар, як танга надорам. Рӯзи ҷумъа агар дар сандуқча пул партоян, аввал ба ту медиҳам. Ташаккур, майлаш. Худоҳофиз. Саломат. Ассалому алайкум, домулло. Алайкум ассалом, оғои Канъон. Домулло, аз шумо як хоҳиш доштам. Хостам, ки пеш аз намоз як дуоятонро гирам. Хоҳиш мекунам. Ба хайр аст? Ба хайр, ба хайр, домулло, бисёр ба хайр. Ба худо, он душмани ашадии ман Калтакелас аст ку, домулло, ӯро имрӯз дастгир мекунам, домулло. Худоя, тавба! Домулло, аз кай боз имрӯзро интизор будам. Ин бешараф як хоҳар доштааст, ёфта натавонистам. Фақат худоям ба ман дигар чиз насиб кард. Ин бешараф аз як ҷо алмос медуздидааст. Ман ҳам рафта дар он ҷо интизор мешавам. Яъне, домулло, ба дуоятон эҳтиёҷ дорам, ки он бешараф ин дафъа гурехта натавонад. Ростӣ, оғои Канъон, аҷабо фикр кардед, ки он одамро дар куҷо дастгир мекунед. Яъне маконашро дақиқ донем, дуо таъсираш боз зиёдтар мешавад. Домулло, суроғаро намедонаму, аммо фаҳмонам мешавад, домулло? Мешавад. Чизе медонед, бигӯед. Ҳазрат, ҳеҷ кас нашунавад. Субҳон! Ҳай, нафасатон дардро набинад, домуллое. Худо розӣ бошад. Чӣ муроде дошта бошед, худо насиб кунад, домулло. Худо аз шумо ҳам розӣ бошад. Шукр, ки макони алмосҳоро фаҳмидам.